салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, якти лайк мезанед, подписатсия фаромӯш накунед. Якумач шуд то охириша тамошо кунед, то ҳамаша хушрӯ мефаҳмонам бародаро, чизе гапу чизе кор. бародаро, ин граниси чилгазию савхозанда якта боғ ҳамин 1.5 гектар ҳай, на як 27 бех дарахти калонашай, як 200 бех дарахтои 3 сола 4 солашай бародаро. ана сӯртҳои дарахт ҳамааш нағз, бобою, абрикосу, шиши хурмою ҳамашай бародаро. барои ҳамин ки харидор боша, ман номери телефон экрананда ҳай телефон кунтон. аз шумо якта хоҳишам ай бародарҷоно, ҳамин телеграм канали як бародар мо ман суғтеге ҳай, ана дасти ростонанда кабутак, ҳамин канал ба дароитон бародаро подписатсия кунтон. ин вай объявлени бесплатни унҷа тамоми мошину хонаю тамоми чизи харидофурӯшай бародаро. дароитон подписатсия кунтон. якта хоҳиша аз шумо ҳамин. масъалаи документи ин замин бародаро, хоҷагӣ деҳқонӣ як умра мегӯяд. саҳм хоҷагӣ деҳқонӣ як умра. ана масъалаи обаш ами якум канали худамо поён оби саматок нароб мехӯрад, обош бемалол бо пилус скаваҷашамай, об вообще проблема не. ин замина пурра гирдаша ограждение ки маҳкам карги симихор мегӯяд ки симихор ки пурра замина маҳкам карги инҷо на гов медорад, на ягон чиз медорад, пурра маҳкам карги хушро карги. як тараф пурра латоки об дондагӣ оби калон. заминош бинтон пурра алаф. дарахтош як хел дарахтош ки майтам бисёри дарахтош 4 сола. ман бо саргашта буранда рафтам то охирша нишон дидам дарахтои калонаш 27 бех дарахтои калони бобашай. ана пилус як 200 бех, зиёда аз 200 бех ниҳолои 4 солашай. 4 сола ниҳоло ҳама сӯртавои ниҳолои шинондагӣ. ана насчон нархаш бародаро 250 000 сомон арзон мешавад. лекин ҷош беҳтарин ҷо бародаро. агар ягон кас харидори аниқ бошад, телефон кунтон, албатта ман бурда нишон дидам мебинтон. як бор дига такрор мекунам бародаро, анами суғтеге ана дасти ростон экрананда майдия кабутакай он амина навистон телеграмба бо ман силкиша комментария мепартон. дароитон подписатсия кунтон аз номи мо. унҷанда любой чизе меёбитон, мошин хоҳитон мошин, любой намуди чизе унҷанда ин бесплатни объявление мегӯяд. ҳамашай бепул. чизе ки хоҳитон унҷа монда метавонтон фурӯшба. барои дастгирётон якҷаҳон ташаккур, миннатдор бародарҷон.